ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Инак ба хоҳиши чандин бародарои муҳоҷир ва чандин бародарое ки соҳибкорҳои инфиродӣ ҳастанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мо як муроҷиат ба раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ як муроҷиат ба як дархост дорем. Иншааллоҳ боварӣ дорем ки халқqa дастгирӣ мекунанд. муроҷиат аз ҷониби муҳоҷирон ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва дар хонанишинӣ қарор доранду беҷои кор мондагианд ва бештараш низ беҷои хобам мондагиянду бехӯрокам мондагианд ва онҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон аз банкҳо қарзидор ҳастанд ва мо мехоҳем ки як муддати муайян ана ҳамин пардохтпулӣ ки дар банкҳо бар ивази қарзшон меспоранд қатъ карда шавад ва аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони инфиродӣ, яъне соҳибкорое ки мағозаҳои хурд дорану шаҳодатнома доранд ё ки патент доранд ва мо мехоҳем ки ана ҳамин чизам ба як муддати муайян қатъ карда шавад, чунки бо сабаби ана ҳамин беморӣ аллакай маълум аст ки дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе, умуман дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дар раҳу рӯ одамҳо на он қадар ба берун мебароянду мегарданд. Аз ҳамин сабаб ҳолати савдои шахсоне ки мағозаи хӯрокворӣ доранду дигар чизҳо хеле ба сатҳи паст мубаддал ёфтагиаст. Аз ҳамин сабаб эҳтиромона хоҳиш мекунем раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ дар ана ҳамин ҷиҳат ягон чораандешӣ мекардем, то ки аввалу охир халқ аз худо умед доранд ва баъдан умед такя ба ҳукумати ҷумҳурӣ доранд. Ба ҳамин хотир мо халқи тоҷик умедворем ки ҳамавақт дар ҳама пастиву баландии халқqa дастгирӣ мекунем ва то як муддати муайян ана ҳамин чизҳо бекор карда шаванд, беҳад хуб мешавад ва худованд ами ватани моро ва умуман аз саросари рӯи олам ана ҳамин беморира несту нобуд бигардонад ва бародарои азиз ҳама каса дар ҳаққи ватани азизмон ҷумҳурии Тоҷикистон дуо мекунем, то ки худованд ватани моро нигаҳбон боша. Ҳар як падару модар, ҳар як фарзанд, аппаву хоҳара худованд аз ин беморӣ нигаҳбон бошаву шахсое ки беморанд худованд шифои комилшон ато кунад ва дар канали Юристиҷей ҳатман подписатсия мекунем. Ва ана ин бо дархости бародарои муҳоҷир ки дар комментария бисёртар дар ҳамин бора мавзӯъ сухан гуфтанд, мо дархостшонро қабул кардем ва муроҷиат кардем. Ва боз ягон савол боша метавонед дар Инстаграм саволтона пешкаш кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед намакаса.